Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро, ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Чӣ хеле ки дар видеои гузашта ман видео карда фаҳмонда будам ситуатсияда ки ман ғалтидам Яндекс манро заблокировать кард. Хатиам ман виноват нестам. Акун мо шумо медонем ки то, што мо виноват нестем, мардуми тоҷик вечна як каси дигар виноватаем, мо чӣ хел мегӯянд кабутари бегуноҳем. В общем, аз сабабе ки мошини ман накликаи Яндекс такси дошт, ман заказ да набудам, ман клиент надоштам, мақсад ай мойка буромадагӣ будам. Вай водитель Яндекс занг зад, маро заблокировать кардан. Бародаро, чизе ки шумо да интересияем, мумкин дар аввал, дар мобайн ё дар охири видео биёя. Барои ҳамин нагзанода тамошо кунед, и то худаш коротки видео меоя, камтар фаҳмонам, чунки савол хеле зиёд омада буд. Якум мо сар мекунем бародаро, ай сабаби блокировка кардани Яндекс. Чӣ ба Яндекс мардума блокировка кардестай, в чём выгода, то есть чӣ фоида овардестай Яндекс дами. Бародарое ки хела пеш кор мекунед дар Яндекс, уже Яндекс хела боз уже медонен, хитон прекрасно медонен ки чӣ хел аввал солои гузашта, мақсад 2017-18 ҳамхели Яндекс занг мезад водителда, илтимос мекард, пожалуйста, выходите на линию, бироен кор кунед мегуфт. Шумо медонед ҳамин чиз намехеба, тоҷико да узбеко да қирғизо да занг мезадан, мегуфтан бироен кор кунед. Ва ҳози бародаро чӣ хеле ки бисёре шумо медонед, аввал занг мезадӣ ё ки Яндекс такси заказ мекардӣ, ай 10 такси 8 9 та нирӯз ки меомад, якта урус меомад ё не. Ва ҳози имрӯз мисол 2022 ина моҳи ноябр, агар 10 та такси заказ кӣ, мумкин 5 та нирӯз ки биёя, 5 та рӯз ки биёя. То есть рӯз то рӯз урус водитель зиёд шидестай. Бо тим боле ки дар Россия ҳози худтон медонед ай ҷанг калон рафтестай, и экономикада ганда влият мекунад. То есть уже кризис меша, мардум бепул меша, мардуми урус худаш ҳама Яндекс дуромадестай. Хитон прекрасно медонен, урусо хела зиёд шидан. Конечно, дар ин ҳолат Яндекс да выгоднее ки мисол чемай тоҷик да урус кор кунад, пассажирора урусо баранд мисол. Ай ҳамин сабаб ҳар як мелочи да мардума заблокировать кардестанд. Мо ҳамира сухан кардем яда бародаро кати, мо як хулоса да буромадем. Ин на самом деле ҳамин хеле просто итог ҳамин овардестай да, мисол чӣ ба агани аввало илтимос мекардан, аввало блокировка намекардан, ма пассажирро зада данашона хун мекардам, пионора мисол ягон ситуатсияи безеб мешид, ҷанг мекардем, ҳар рӯз адел да будам, видеом аст, хитон медонед. Чӣ ба ҳам қавақт мара блокировка накарда будан, аки имрӯз мехезам блокировка мекунам. Чунки ҳози водитель хела зиёд шидагия. Бародаро, барои ҳамин мақсад бо ман мисол меорам, якчанд бародаро комментария кардан. Бародаре ки 3 заказа мега подряд отменить кардам, мара заблокировать кард. Ситуация на самом деле шидагия. Я бародар дига кати пассажир рафтестай, пассажир мега сигарет мекашам, вайра намемона, лекин бо чӣ хеле меша ки дар нерви и бача ҳай кардестай пешехода пропускат намекунад. Вақти пешехода пропускат намекунад, и девона пассажир занг мезана Яндекс заблокирует мекунад навсегда. Светофори сирқ да рафтагия Яндекс заблокирует кардагия навсегда. О и грубое нарушение, но всё же ман чира дар назар дорам, бародаро. Ака ман намегум Яндекс зурай ҳаматон бихезен Яндекс биёен. Хо хай где-то есть мисол свои плюсы гуфти урусо, но всё же бародаро, Яндекс холи нест, я гала корай. Но бародарое ки уже кор кардесен, ака аввалу охир Аллоҳ, мақсад ман намегум ки мо бояд муттаҳам шавем, мо бояд сар хам кунем, мо бояд бибахшем ҳар як корда. Лекин дар ҳолате ки мисол ҳастай возможности ки ҳамон одам ҳамо ахмақ кати ҷанг накунӣ, ҳамин пассажир кати разбор накунӣ ва он правиларо нарушад накунӣ, ҳаракат кунен, ҳамёра накунен, чунки мисол ин ҳама уже 10 рӯз шид заблокировать кардагиян, ризқи мара Аллоҳ метия, ризқи мо шуморо Аллоҳ метия. Ака мо ина бо ин драйвер буромадем, исм буромадем, ус кор кардесем, ризқмона юфтесем, лекин мисол бо асай бародарое ки мисол дегар за Яндекс ҳар корам наметавонанд, мисол барои ҳамин ҳаракат кунен, нам хеле ситуатсион нашава ки барои ҳар як мелоч Яндекс заблокировать кардестай ва ёда выгоднитаре ки мардуми хишон кор кунанд. Решениеро хитон бирорем бародаром. Дуюм оиди разблокировка. Оиди разблокировка бисёри омада навистан комментарияда, бисёр нам хеле шерои наре ки дорем, то есть обратная сторона, шағоллое ки дорем мехоҳанд сум кор кунанд. Мада якчанд бародар навист, телеграм да навист, хай чах-чах кардем, сухан кардем, исусу занг задам. Мега 3000 да ма шуморо разблокировать мекунам. Гуфтам гап нест, охи чиро икунам, даниёма чико мекунӣ, кадом способ кати? Якташ мара як способ гуфт, у способ мақсад кори буд 2019 мара мекардам, мисол разблокировка мекардам, мақсад фотошоп мекардем, стаж добавид мекардем, исусу ҳози коро намегзара бародаро, чунки Яндекс проверкаи калон дора. Мумкин ки бигзара, лекин дар тарафҳои ягон Екатеринбург, дар тарафҳои мисол дурода ҳо уҷа асоба контрол надора, лекин дар тарафи Москва контрол хела сахтае.
и май бародарро дар назар надоштам ва бародаре ки 3000 гуфт ма вайра дар назар доштам шағола, чунки мара гуфт 3000 бите матра разблокировать мекунам. Ман гуфтам ту мара разблокировать кун, матра 5000 метам. Ба ҳами гум шид. Ҳам қазан зам видеовизов кам исуфса дига пайдо нашид. Барои ҳами дар лубои ҳолате ки шуморо сум мепарсанд, ҳеҷ вақт якум сум рӯй накунед. Ё ки сурати документшона бигирен, вақти сурати документам равон мекунад, шумо видеовизов занзанену убедитса шавен ки ҳами одам ҳамуай, чунки сурати паспорти дига одама шумода равон мекунам. Ва сеюм чиз бародаро, оиди Яндекс кор кардан стоит ё не, аки ҷарам мақсад аму момента бозӣ мекунам. Мисол ина ман Яндексда 4-5 сол шид кор мекунам. Ана сабаб да чия? Саҳар мебурам да заказ мекунам, мегардам ай пишти сёмком, мегардам автошкола мерам, офис мерам пеши ако, пеши бачаҳо, пеши спортсмено, пеши ҷуром. Мисол исуси корум да. Ай ҳамин сабаб Яндекс зурай. Агар дигар ҷуда мо кор кунем, ихе свободна гашта наметонем. ҳои наи плюсоша дорад, саҳар дасе заказ мекунӣ, сумкатитай. Лекин шумо бояд мақсад полноценна, мисол ҳама надеждатона, ҳама ниятона бояд да Яндекс тоқа намонем. Мисол бо да дигар чирам боша, ина мақсад Яндекс заблокировать кард. Агар шумо дополнительни дигар ниятон надошта бошем, уже бигем зажати шуда я угл да мемонем. Барои ҳами расчетона не только Яндекс-да бигирен, да дигар чиз бигирен, чунки мисол дигар курҳо ҳам ҳастай, дигар возможности ҳам ҳастай. Москва калона хитон медонем, инҷа мисол мешава ки миллиард кор куниву мешава ки да подвал начиват куниву бомжават карда бигарди. Ҳама чиз ай инсон, ай шахсият, ай худаш зависит мекунад. Ягон камбудӣ боша бародаро нависен, иншалло ки мо ислоҳ мекунем. Саме главне аёто наврорен дар Инстаграм, дар Телеграм мо подписатсия кунен, дар комментария мемонум бародаро. Ина ситуация возьма чихи шумода фаҳмонум. Ина бародар да медонум. По-любому не русский газелка ти мобайни раҳ да истодай. О мембри бугу ахмақ я знак мони. Знак мон да гинестай. Ана Инстаграм, Телеграм дар описание видео дар комментария мемонум бародаро подписатсия кунен ҳатман, чунки ма ҳар рӯз ҷада қариб объявления мепартом ҷои кор, ҷои хов, документ, мисол права дигар хеле объявлениҳои хуб-хубе ки мақсад 100% ма просто так ҳар мисол пусту пучоқа гуфти ҳамон гапо ки реклама намекунам. Пропускат накунен Телеграму, Инстаграма. Ана иншалло ки рӯзои наздик ма дар бораи InDriver сёмка мекунам бародаро, чунки нама имрӯз уже бигирем Volkswagen Polo дорум, дар InDriver кор кардистам. Ай Яндекс да ҷош меояд, сумои калон кор мекунам, чунки ма да уҷа Toyota Camry мондагимуд ба Volkswagen гаштам. Мошинам лицензия надорад. Бародаро ози савол метиҳен чӣ ба чӣ хел кор кардестӣ, намекапану дигару дигар. Ма ҳатман иншалло ки рӯзои наздик оиди и видео карда шумода мегум. Аёто наброя бародаро, мара аёдум наброя, то есть оиди подключения доставка грузовой дигару дигар могуда видео карда будем 5000 залог гуфтем таксопарк ватанда сабаб шамо шумо да фаҳмонда будем мози шарт нестай ба кадом сабаб буд, лекин мо як хулосаи да омадем ки вақте ки шумо мошини майда дорен мехоҳен да Яндекс подключат кунен ба таксопарк ватан 3% моментално шумо метавонед сума снимат кунен. Ма 4 сол шиди паркати кор кардестам бародаро. Поён да номерои телефонуш мешавад, таксопарк ватан акай далер галасавой рӯй кунен, шумо да адрес рӯй мекунан, офис миёен, ай пеш суҳбат мекунен, шуморо подключат мекунад. И танҳо барои бародарое ки дар Яндекс доставка фақат тарифи доставкаву мақсад ларгуста ва бародарое ки грузовой да кор мекунен, такси да кор мекунен, шумо метавонед офис нарафтаву дистансиона подключатсия кунед. Ягон камбудӣ боша нависен, иншалло ислоҳ мекунем, бо нависен ки оиди чӣ видео кунем. Дар паноҳи Аллоҳ бошен. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ассалому алайкум.